Ассалому алайкум, хонувони азиз. Ман Раҷабова Малоҳат шуморо ба кору фаъолияти ширкати Фаберлик даъват мекунам. Агар хоҳед дар хонаашта соҳиби кор шавед, соҳиби ойлик шавед, соҳиби падаркоҳои нағз шавед, соҳиби бонусҳои нағз шавед, ҳатман дар ватсапи ман нависед. Ман шуморо номнавис мекунам. Худатон даромада мебинед, ки дар ҳама товар баъди номнавис шудан 20% скидка мешавад. Агар хоҳед бизнес мекунед, агар нахоҳед фақат барои продуктаи хонатон шампун, собун, духи, освежитель, много чего метавонед дастрас кунед бо нархи арзон. Агар ягон чизи нофаҳмо бошад, ягон саволҳо бошад, ҳатман дар ватсапи ман нависед, ман ҷавоб мегӯям. Агар саволҳое бошад, ки ман ҷавоб дода натавонам, дар ватсап ҳастанд гурӯҳе, ки духтарон кор мекунанд, директор ҳастанд, старши директор ҳастанд. Шуморо ба ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб метиҳанд ҳатман.